80463 нафар зан аъзои ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суғд мебошад. Ин фактро имрӯз санаи 8 апрел Мадина Салимова, мудири шӯъбаи кор бо занони Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суғд ҳангоми натиҷагирӣ аз фаъолияти семоҳаи ин ниҳод хабар дод. дар ҷаласаи ҷамъбасти фаъолзанҳо ва собиқадорони ҳизби халқи демократии тоҷикистон иштирок намуданд. ҳамчунин занону бонувон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд иштирок дошта аз фаъолияти ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҳисобот доданд. бо мақсади тарғиб ва ташвиқи паёми навбатӣ гурӯҳи корӣ аз ҳисоби бонувони фаъоли ҳизб ва собиқадорони ҳизб ташкил карда шуда дар шаҳру навоҳии вилоят суҳбату мулоқотҳо бо қишрҳои гуногуни ҷомеа доир карда шуд ва дар он паём ва муҳтавои паёми асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаҳмонида шуд. инчунин баҳри дар сатҳи баланди сиёсӣ баргузор намудани маъракаи интихоботи вакилон ва маҷлиси олии маҷлиси намояндагон дар маҷлисҳои маҳаллӣ гурӯҳҳои ташвиқотӣ аз ҳисоби бонувони фаъоли ҳизб ва собиқадорони ҳизб ташкил карда шуда дар шаҳру навоҳии вилоят суҳбату мулоқотҳо мисрҳои мудаввар дар мавзӯъҳои гуногун ба монанди зан ва интихобот, татбиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, пешгирии зӯроварӣ ва хушунат нисбат ба занон дар оила ва дар ҳамин замина дар раванди ҳамин чорабиниҳо барномаи пеш аз интихоботи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суғд ва маълумоти ба саҳми иштирокдорон пешниҳод карда шуд. муовини раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Конибодом ҳангоми додани ҳисобот оиди натиҷаи фаъолияти семоҳаи ин кумита аз фаъолияти занону бонувони шаҳри Конибодом сухан кард. бино ба иттилои мутахассисон дар шаҳри Конибодом 66 ташкилоти ибтидоӣ фаъолият мебарад. сафи аъзоёни он дар шаҳри Конибодом 4992 нафарро ташкил медиҳад. кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Конибодом бари пешгирии ҷудошавии оилаҳо дар ҳамкорӣ бо бахши занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом барои пешгирии ҷудошавии оилаҳо корҳои фаҳмондадиҳиро пурзӯр менамоянд. ҳамчунин муовини раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Конибодом яке аз сабабҳои асосии ҷудошавии оилаҳоро барвақт оиладор шудани ҷавонон арзёбӣ кард. البته در اینجا بعضا سبب شده میتواند یکی از عاملهایش نکاحی بر وقت عائله‌دار کردن جوان دختران است که اکثرا زینه سیومی تحصیلات فرا نگرفته عائله‌دار شدند و شاید ساده‌ترین مناسبت‌های عائله‌داری را نمی‌دانند و از همین مهاجرت باز آمده به همین جا تاثیرگذار است در آن که آنها از تربیه خوب دور ماندند، مثلا آماده عائله‌داری نیستند و هنگام مناسبت با شوهر با حضور خوش‌آمد و بعضی خطابی‌ها را می‌بینند. این البته فقط کمبودی جوان دختران نیست، بلکه کمبودی طرفین است و همچنین برخی از ساکنان شناسنامه دو شهروندی گرفته ایستادند و از همین سبب هم در اینجا نکاح خود را بیکار و در آنجا برقرار می‌کنند. این البته در وقتی شماره آماری به ما البته کمبودی نمی‌رسد. шӯъбаи кор бо занони кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суғд бо мақсади солимии аҳли ҷомеа ва пешгирии сироятшавии ба коронавирус дар ҳамҷоягӣ бо намояндагони соҳаи тандурустӣ чорабиниҳои тарғиботиву ташвиқотиро ба роҳ мемонанд. ҳамчунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар мавриди пойдории оилаҳо, пешгирии хушунат дар оила нисбат ба занон ва баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа нақши босазо дорад. гузориши Ганҷина Олимова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.